бахшида ба ҷанбасти соли ҷавонон бо иштироки ҷавонони касбу кори гуногун, варзишгарон, донишҷӯёни хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва намояндагони корхонаву ташкилот чорабинии идона баргузор гардид. ҷавонони сарбаланди шаҳри Турсунзода таҳти шиори ҷовидон бод ҷавонӣ ва ҷавонон ва зери парчами сулҳу саодати ватан ин чорабинии фарҳангиро бо ифтихори баланди ватандорӣ таҷлил намуданд. дар назди иштирокчиёни сершумор ки аксари онҳоро ҷавонон ташкил медоданд, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода бо суханони табрикӣ баромад карданд, саҳми ҷавононро дар пешрафти ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии минтақа назаррас арзёбӣ намуданд. ба ҷавонони фаъол ва нафароне ки дар татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон саҳми арзанда гузоштанд, сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. ҷавонӣ навбаҳори зиндагонӣ, фақат як бор меояд ҷавонӣ, гирифта ибрате аз рӯзгорон, ба чашми маърифат бини аёнӣ. воқеан ҳам ба гуфтаи пешвои муаззами миллат, ҷавонони мо дар ҳар куҷое ки бошанд бояд ҳисси баланди миллӣ дошта бошанд, бо ватан, миллат ва давлати соҳиби истиқлоли худ ифтихор намоянд ва барои ҳимояи онҳо ҳамеша омода ва ҳушёру зирак бошанд. با این گفته ها امروز در کاخ دوستی شهر ترسونزاده و در آن همین رفت چاره‌بینی قید نمودند که ما نه تنها آن همین کوشش و غیرت خود را در سال جوانان بلکه در سال 2018 چطوری که از جانب اساسگذاری صلح و وحدت ملی سال 2018 سال رشد سیاحی اعلان گردیده است ادامه می‌دهیم. тантанаҳои пуршукӯҳи ҷашнӣ ва шодиву нишоти ҷавонон далели он буд ки ин қишри ояндасоз дар рушди минбаъдаи ҷомеа аз мавқеъ тарбия, одобу ахлоқи ҳамида, малака ва тафаккури баланди худ истифода бурданд, дар ободии кишвари азизамон саҳмгузорӣ менамоянд ва ҳамчун қувваи бузург ва боэътимод ба халқу ватан хизмати содиқона мекунанд. соли ҷавонон барои мо ҷавонон идома меёбад. яъне дар соли 2018 ки соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гаштааст, мо ҷавонон ҳиссаи худро дар ҳама ҷабҳаи ватан мегузорем, яъне истеъдоду ҳунарҳои худро ва маҳорати худро нишон медиҳем. беҳуда нагуфтаам ки ҷавонон ояндаи миллатанд. мо ояндаи ин ватани азизамон мебошем. ҷавонон нерӯи созанда мебошад. ҷавониро далерӣ, зиракию нанг мезебад. ирода, рӯҳи солим, бозӯи чун санг мезебад. ҷасурию фидокорӣ чу пешоҳанг мезебад. худафрозӣ ба роҳи донишу фарҳанг мезебад. барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони ҷавони шаҳри Турсунзода шукӯҳи тантанаҳои идонаи ҷавононро боз ҳам пуршукӯҳтар намуд. воқеан ватанро дӯст доштан, аз он ифтихор кардан, барои ҳимояи он омода будан, ба қадри сулҳу субот, осудагиву ваҳдат ва истиқлолияти давлатӣ расидан аз ҷумлаи арзишҳое мебошад ки ҷавонони мо бояд онро сармашқи зиндагиву фаъолияти ҳамарӯзаи худ қарор диҳанд ва дар ин росто ҷавонони шаҳри Турсунзода дар кӯшиши онанд ки ҳамеша пешсаф бошанд. гузориши Хуршед Ҳалиму Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.